خوب شد از قماندان. فهمیدم آتش. حاضر کمک روان میکنیم. به زودی به نزدتان میرسند. салому алайкум дӯстони азиз. бисёриё аз ман мепурсанд ки чаро ман софсавдоро реклама мекунам. медонед чаро? софсавдо муддати 4 сол аст ки кору фаъолият дорад ва то имрӯз ба беш аз 10,000 муштариён манфиат оварданд. агар дороҳои софсавдо результат надод, ҳатман ба шумо пулҳоятонро бармегардонанд. манфиат ва муддати дороҳо: дар муддати 2 моҳ мӯй ёриш бароварданд, дар 1 моҳ аз 8 то 10 кило фарбе шуданд ва ё баръакс, дар 1 моҳ аз 7 то 10 кило хароб шуданд. шикамро гум карданд, пресс бароварданд, доғи сафед ва 100% зарари псариязро гум карданд, барои қад давонданд ва мардонагиро 5 маротиба афзоиш доданд. ҳама инҳо муҳимтарин маҳсулоти табиӣ мебошад, бо нархи арзон харед ва муҳимтар аз ҳама, муштариёни доимиро тӯҳфаҳо интизор ҳастанд. софсавдо ҳамеша ва дар ҳама ҳолат бо шумо. вазъият чӣ тавр аст? эрдем албайро наҷот доданду мегӯянд ки тирпаронӣ идома дорад. драган бошад, захм бардоштааст. муҳим он ки эрдем албай сиҳату саломат. ин гурӯҳе ки ман мешиносам ҳам эрдемро наҷот медиҳанд, ҳам аз уҳдаи дигар корҳо. иншоаллоҳ. ман ба назли хабар медиҳам, ӯ ғамгин аст охир. бале. назли, дарьё, полковник эрдемро наҷот доданд. ҷиддӣ мегӯӣ? бале. худоро шукр, худоро шукр, падарамро наҷот додед. худоро шукр. явуз ба ту қавл дода буд онҳо ба ҳадашон вафо мекунанд. худат медонӣ. сад шукр. ҳозир онҳо дар куҷоянд? меоянд? каме кор доранд, вале ба зудӣ меоянд. ҳамаш хуб аст? касе захмӣ нашудааст? ҳамашон хубанд. ҳозир оташ хабар дод. оташ хуб аст? ҳама сиҳату саломатанд, ту ғамгин нашав. худамро дошта наметавонам, бё туро ба оғӯш гирам. хуҷаин, вазъият чӣ тавр аст? ҳозир тамос гирифтем. драган ба дасти онҳо офтодааст. заду хурд идома дорад. ҳеҷ ақлатон намедарояд. гумон карданд ки сарбози беақл ҳастам. нерӯи иловагӣ фиристодед? бале ҷаноб, фавран ба он ҷо равон кардем. драганро зинда биёред, дигар чизе намехоҳам. ҳама аз ин огоҳанд. хавотир нашавед хуҷаин, мо ҳал мекунем. онҳоро ба ақибнишинӣ водор кунед. ақибнишинӣ ки карданд, маълум мешавад ки таслим шудаанд. туркҳо дар таърихи худ боре ҳам ақибнишинӣ накарданд, вале мо ин корро мекунем. артиши мо метавонад, мо ҳатман мекунем. хуб шудааст. нерӯҳои иловагӣ куҷо шуданд? хабар расондам қумандон, ба зудӣ меоянд. вақтамон кам аст. тирҳоямон мерасад. вазъият чӣ тавр аст, бачаҳо? қумандон, охирин тирдонамро гузоштам. қаработак, ту чӣ ҳол дорӣ? қумандон, онҳо ниҳоят зиёданд, ба танҳои зӯрамон намерасад. қумандон, як фикр ба сарам омад. корамон бо драган тамом шуд, ҳа? тамом шуд. қумандон, биёед ақибнишинӣ кунем. гузорем ки омада драганро гиранд. ҳамин ки наздик шуданд, ҳамашонро метарконем. қумандон, ҳам аз драган халос мешавем, ҳам аз террористон. фикри олӣ, қумандон. шумо фармон диҳед. майлаш, ман розӣ. хуб, меравем. ҳама ба тарафи мошинҳо.
درگان را مانده گریختند. او را رفته میگیریم. در بدنی او بمب است. شاید این دام باشد. بیایید رفتیم.